дар маркази маъмурии вилояти суғд болоравии нархи гази моеъ идома дорад. Дар таблои электронии нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории шаҳри Хуҷанд ҳоло 1 литр гази моеъ бо нархи 6 сомону 60 дирам, 6 сомону 70 дирам фурӯхта мешавад. Гуфта мешавад, ки як рӯз пеш ин қимат аз 6 сомону 20 дирам то 6 сомону 30 дирам буд. Болоравии арзиши як намуди маводи суғд ба тағйири нархи бензин низ андаке таъсир гузоштааст. Ҳамин тавр ҳам дар охири моҳи август ва ҳам дар аввали моҳи октябр АИ-92 дар нуқтаи фурӯши сӯзишвории маҳаллӣ бо нархи 9 сомону 80 дирам фурӯхта мешавад. Нархи сӯзишвории АИ-95 то 10 сомону 40 дирам буд, дар ҳоле ки ҳоло нархи он ба 11 сомону 30 дирам расидааст. Қимати сӯзишвории дизелӣ хело боло рафтааст. Аз 10 сомону 60 дирам то 10 сомону 80 дирам, 11 сомону 20 дирам. Раҳбарияти хадамоти зидди сохтории Тоҷикистон изҳор дошт, ки болоравии нархи гази моеъ дар Тоҷикистон аз қимати он дар кишварҳои тавлидкунанда вобаста аст, зеро ҷумҳурӣ ин маҳсулотро комилан аз хориҷ ворид мекунад. Ёдовар мешавем, ки беш аз 60% ронандагони тоҷик аз гази моеъ фаъолона истифода мебаранд. Болоравии нархи ин ҳатман ба қимати роҳгиро дар таксиҳо, мошинҳои мусофиркаш дар шаҳру навоҳии вилояти суғд таъсир мерасонад.